салом алейкум дӯстони азиз ва муҳоҷирони дур аз ватан. Бародари азиз, чӣ хеле гуфтем барои шумо дар инстаграм як интернет-магазин нав бо номи Фастшоп рух шудем, ки дар он сайт шумо метавонед беҳтарин сару либосҳои туркиро ҳам зона ҳам мардонаро бо сифати олӣ дастрас намоед. барои заказ кардани сару либосҳо, пойафзолҳо шумо метавонед ба силкае ки дар комментарий ҳаст дар он ё ки дар инстаграм дар поис нависед fastshop-ru дар омада тамоми либосҳои хусусиятонро интихоб кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул. аз хона заказ карда шумо метавонед соҳиби либосҳои хусусиятон шавед. дили ҳами бачаро нафаҳмидам ки нафаҳмидам. бо ҳар рӯз дугоном таъриф мекунанд. кавалеромон ихе меганмона, кавалеромон ухе меганмона. чӣ хел кунам дили ҳамиро буфаҳм ки маро дӯст медошта боша ё не? не яко дӯст медора ё? не ки ба ҳар ҳол санҷидан дар кор. ҳозир як гапш мегум ку талхи кафшида давида худаш меояд. алло ҷони масозӣ? мешава раҳмати чиз гавза ма хоб борум. мегум як хабари нохуш дорам та агар бугум зиқ намешӣ? Не зиқ намешавам гавза. мара падару модарам дига каса додестиян. хайбат рӯзи туют я лаганошро ику давай.